ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса чӣ хелен, созаин хубен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай. имрӯз 13 ноябри соли 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 118 сомонӣ. 1000 рубл 118. худо мегӯем ки 180 шава бардори ғаримон хирсан шава. бардори азиз, дар имрӯза видео мошини Opel Vectra астай, Hyundai Elantra астай, Opel Hatchback астай, якада усто дар корай, устои жестиянка краскара битона дар Москва. бардори азиз, усто дар корай дар ам видео гап мезанам. хонаҳои заминimon сар мешавад ноҳияи Фархор, як хонаи арзони дига астай дар шаҳри Ҳисор, ду хонаи арзонак астай дар ноҳияи Рудакӣ. квартираи арзон астай дар шаҳри Душанбе ва дига ҷоҳо. қизиқи видео ҳамие ки я ҳавлии фурӯшия 46000 сомониш мега. бардори ғарибон шумо метавонед ки я ҳавлии фурӯшира 386000 рублда бихарен ва дига чизои арзон ам рӯӣ кардаган. бардори азиз, видеои имрӯзаро то охирша тамошо кунем. боварӣ дорам ки нархи наво шумода маъқул мешава. як дона лайкира барои пешравии мо биҷихен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатся кунен. ана ки меҳри суста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, мошиноро дидед? ها دیدم ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия, дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирд атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр дар омада дигар ҷоҳо ноҳияҳои гирд атроф ва умуман ноҳия умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدید این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش میومده. бардори азиз, ака мегзарем ба як миллиони имрӯза ва чи ачкидор навора сар мекуна. бо диққат гӯш ка, ай ҳамин видео мумкин ягон чи бихарида. бардори азиз, як мошинора гап мезанем ба хонаҳора. мошини фурӯшии Opel Vectra A ранги Mercedes мерава. бовар кунед да, Opel Vectra A соли баромадаш 1995, сӯзишвориш бензин газ кор мекардай, объем моториш 1.8 перевали хуҷанда свободни мебирой. 1.8 мотор, коробкаш намисол механик авдай. бадрои азиз, ҳуҷҷатош 1 сола, балонош 90%, хадавоиш мега 100%, ранги туп мерава. ду дари пеш электропакет, кнопкара меҷиқи треза боло поён рафтан мегира. люк доштай. бардрои азиз, ҳаво гарм шава, камтар рӯиш мекунӣ, шамол медуроя. соҳиб мошин мега ки мошин варид пусидагӣ умуман надора. адрес бардори шаҳри Душанбе, нархи мошин 45000 сомон. касе харидор бошен, муомила доштай. иштаваи сабги анами эълона бо диққат гӯш кунед ки дӯстони азиз, мегзарем ба як хонаи фасони арзони беҳтарин ҷо дайда, шаҳри Бохтар, бачаҳои Қирған, лайкора биҷиқен. бардори азизи хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, савхози Файзалӣ, якм Адилени, 4.5 сотиқ заминаи 3 дархона ба калидориш кардагӣ, кухни баня дар дарунаш будай. ремонтш бардори азиз нотамомай, ҳамаи маҳсулотоша харидагиай. бардори азиз, ҳамаи ҳамин чизе мисол дар корай, ҳамаи маҳсулотоша харидагиай. фақат бардори азиз як устои соза миёрӣ, мақсад кора давом метӣ. ҳамин 10 ё 20 рӯз пас ҳамин хона тапа тайёр мешава, медрои зиндагӣ мекунӣ. ову свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, нархеш 220000 сомон. ай пеш бинан хонара бо савдо мекунем. бардори азиз мега ва соҳиби хона гуфтагия ки алиша мешава ба квартира дар шаҳри Левакан ё ки шаҳри Бохтар. бардори азиз, квартира дошта бошен ай шаҳри Левакан, не Левакан даку мисол сарбанди пешина, маленки Парижиш меган. ай ҳамиҷа агар квартира дошта бошен ё ай Қирған квартира дошта бошен, занг бизанен, ҳамин ака алиш мекуна ва нархи хона 220000 сомон. бовар ки беҳтарин нархай, пул мешид ҳози худам мехаридимаш. бардори азиз, мегзарем ба 3 миллиони имрӯза. хаста набошен, лайкора фаромӯш накарда бошен. бо диққат гӯш кунен. як када усто дар корай. бардори азиз, я акада усто дар корай дар Москва, Московский област сервис дора, яъне ки дукони таъмири мошинҳо дора. бардори азиз, ягон одаме боша ки мақсад ана жестиянка краска карда битона устои соз боша,
красчик мисол жестиянка карда битона мега пастаяни кор ҳастед дӯстони азиз устои соз боша 1 моҳда то 200,000 рубла мисол бисёр кор мекардай то 200,000 рубла мега зиёд кор мекуна устои соз боша номерои ака ҳастай мисол занг бизанен агар айдистон мисол жестиянчиги ё краска мисол битонен ҳами ака да занг бизанен ва ҳами ака гуфта ки касе дар тоҷикистон боша мақсад ҳами коро айдисташ биёя ма пули билетча ёрдам мекунам марҳамат бардорои азиз гуфтам ки ана ҳами акада усто дар корай мақсад чӣ дора сервис дора дар Московский област усто дар корайша устои красчик жестиянки мисол битона жестиянкара ҳами акада занг бизанен маълумоти бештара бигирен бардорои азиз барои дастгирӣ кардани мо яддона лайкира биҷиқен касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен бардорои азиз лайка биҷиқен ҳамин бардорое ки мо дар чизе роӣ мекунам бифурӯшам бо беҳад кори хуб мешавада бардорои азиз барои ҳамун лайка биҷиқен форатон ки видеоҳои мара якимин шида тамошо кунем подписатсия кунен ва бардорои азиз кинои туркӣ камкам реклама дора мо ҳам дар байни видеоҳомон яттаи нимтаи як реклама мекунем бо диққат гӯш кунен бардорои азиз компанияки бузургвалӣ ва компанияки назара шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад шумораи Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон ай пеши домтон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқ саломат бурда миёранд мошиношон бардорои азиз я 3-4 мошини баланди фасони хушрӯ доранд печка дора шери нарина хинак шидесай хинак намехирида печкаш 100% кор мекуна музикаи зафарча қати мебара миёратон бардорои азиз нарша гуфта ки 7500 рубл бигӯ бовар ки беҳтарин нархаи 7500 рубл агар ҳози занг бизанӣ бигӯ ки номеро ай канали саудотиҷӣ гирифтам шумо да бояд чӣ муомила мекуна бисёр инсони хуб айда мара гуфтанд ки хонаи арзон аз ноҳияи рӯдакӣ бимон гуфтам гап нест бардорои азиз як хонаи арзон мада аз ноҳияи рӯдакӣ рӯй кардагам бо диққат гӯш кунен хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ яъне ки Ленинский район теппаи Самарқанд маҳаллаи Роғуниё хона ҷои зур да яъне ки 8.5 сотиқ заминаи дар хона кардагӣ ремонташ нав абои задагӣ тайёрай бардорои азиз пулои урусиrai Россия миёрӣ тоҷикӣ мекунӣ анами хонара мехарӣ бурд мекунӣ ки масъалаи ов свич мега ҳастай ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам кардагӣ ошхона баня ҳоҷатхона доштай нархи хонара 250,000 сомонӣ гуфта бигӯ 250,000 сомон бисёри бардоро дар Россиян гуфтанд ки пули урусиям дар бар экран бинавис ина бардорои азиз пули урусиям дар бар экран навистам ана ба пули тоҷикӣ 250,000 сомон пули уруси қати 2 миллион 100,000 рубл мешидай номерои телефонуша занг зада маслиҳат кунед ин канали моро просмотрш миллионе бардорои азиз барои ҳамон мода любой чӣ роӣ мекунанд як бародар як мошин роӣ кард бовар ка мошин беҳад мошини зурайда ранги самолётай бовар кунед мошини фурӯшии Hyundai Elantra соли баромадаш 2019 вай солаш 2019 истеҳсоли Америкаҷон истеҳсоли Америка будай сӯзишвориш бензин объём мотораш 2 коробкаш автомат мошин растамошка кардагӣ тайёрай дар Тоҷикистон гаштагӣ нест мега бардорои азиз састаяни мошин нав пачка адрес бардоро мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархи мошина 173,000 сомонӣ мега 173,000 сомон пули урусия дар бар экран нависагиам савдо мешава бардорои азиз ва алиша мешава ба квартира дар шаҳри Душанбе тарафи 7 километр 9 километр дог жилмастӣ ҳамин тарафода бардорои азиз ягон квартира боша алиша мекна пули тоҷикӣ қати 173,000 сомон пули уруси қати 1 миллион 453,000 рублш мега занг биза маслиҳат ки оле дар комментария бисёрш мега ки хагаб мезаниване ки я ҳавли арзон намондида шаҳри Исор ина бардорои азиз ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Исор ҳози нарша мефаҳмӣ бовар ки ҳайрон мемонида бардорои азиз ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Исор деҳаи уртабиз 6 сотиқ заминаи ов свеч мега ҳастаи мегзарониш тамом ҳамсоё ов свет доранд ҳамсоё зиндагӣ доранд ҳуҷҷатош сертификат доштаи як дулан смес дора як кама санга мисол як дулан смес як кама санг овардагӣ барои битони хона мактаб магазин масҷид наздик будай нарша бардорои азизам 46,000 сомонӣ мега ина
бардури азиз 46000 сомонӣ касе харидор бошем бо муомила дора. пули урусча дар бар экран нависагиам. бачаё чамо лайка ҷиқид ё не? Лайка наҷиқда бошӣ барои меҳнати мо лайка биҷиқ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ. бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ, повороти Ленинград, деҳаи Элок. 4.5 сотиқ заминаи 4 дархона кардагӣ, ремонти миёна хаттӣ. бардури азиз, беғарди ӯ 4 дархона мақсад барои зиндагӣ кардан, бо 4 дархонаи калона фундаментош рехтагӣ оз бо мисол дар сурат мебинед. ову свич мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%, гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ, ошхона, баня, ҳоҷатхона, кухни дора. бардури азиз, хонара вақти фурӯхтан як хел чизош меиста. нархи хонара 450 000 сомон мега арзон мешава. алиша мешава ба квартира дар шаҳри Душанбе. як хонага дошта бошен мақсад болои су метен, се хонага 4 хонага боша. хай мисол бо номери телефоноша занг зада маслиҳат мекунед. бардури азиз, касе ки маладёжен, бачаҳои ёш, мара гӯш кунед. ҳамин мошин барои шумо, бачаҳои ёш. пули русия ҷамъ ки шеринар, биё ҳамин мошина бихар. беҳад мошини хубай. ҳозир агар дошта бошӣ парто залок ша. бардури азиз, Opel Hatchback соли баромадаш 1997 сол аст. сӯзишвориш бензин газ кор мекарда. абиё моториш 1.6, коробкаш механика. ду дари пеш электропакет доштай. 4 рӯз пеш ҳуҷҷат чӣ кардагиам бардури азиз. нами 4 рӯз пеш ҳуҷҷат чӣ кардагиай. 1 сола ҳуҷҷат дора. адрес бардуро ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, яъне ки пешина Кӯйбеш. нархи мошина 50 000 сомон мега. касе харидор бошем бо савдо мешава. ва соҳиби мошин мега ки алиша мешава ба ягон сечкаи металлик ё сафед боша. номери телефоноша занг зада бардури азиз, ё ба сечкаи сафед ё мисол ана металлик алиш кунен, ё нархи мошин 50 000 сомон бихаренеш. касе ки ай ноҳияи Фархорен ку комментиара да бинависен ҳаста ай ноҳияи Фархор ягон шеринар. бардури азиз, анами хонаи арзон бароям бардури Фархориай. бо диққат гӯш кунед. хонаи дешен қарор дорад дар ноҳияи Фархор, ҷамоати Хутан, кӯчаи Нормат Сафар. ҷои зур даъне ки хона. 8 сотиқ заминаи 3 дархона ба калидораш кардагӣ, ремонти хона миёнае. бардури азиз, светаш ҳастай овша мегзарони миёрӣ. ҳуҷҷатҳои хона мега 100%, гирди хона маҳкам кардагӣ, аловхона, анҷомхона, баня доштай. ҳоҷатхонаш тайёрш дисе. бардури азиз, хай мисол ами хонара харди 4 та шифри тирникагира мегиривӣ, ҳоҷатхона мекунӣ. нархи хонара 75 000 сомонӣ мега. 75 000 сомонӣ. бардури азиз, хонаи арзон дар ноҳияи Фархор. номери телефоноша занг зада маслиҳат кунед. бардуре ки дар Россия қарор дорен, апаҷоное ки дар Россия қарор дорен, гуфта будем ки ай шаҳри Душанбе квартираи арзон бумон. бардури азиз, ина як квартираи арзон барои шуморо ёфтем. квартира дешен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. духонага квартира дар 5 этаж қарор дора. дом новостройка, квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додааст ки духонага 40 квадрат дар доми 7 этажа, хона дар 5 ошиёна қарор дора. ремонти хона замонавие. бардури азиз, шаҳри Душанбе, поёни Корвон, кӯчаи Грамзавод гуфтагиай, канализатсия, ов мисол канализатсия ва ов свет шаҳрӣ будай. ба ҳама чиза чораш фурӯхта мешавад. нархи квартира 260 000 сомонӣ. бардури азиз, 260 000 сомон. бардури азиз, касе ки тамошо кардесен, числаи видеора нигоҳ кунед, ба занг бизанен харидор бошен. агар акагил дар болои бом видеои бачаи ашкидор шид тамом. ибад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз куҷое ки мошинҳои арзон, бардури азиз, мошинҳои арзон адиден чи хел мисол мошинҳои хубад ва ҷои кор мисол жестянка, красчик дар корч нава када мақсад ана чӣ доштай сервис доштай гуфт ки рекламака. хонаҳои арзон рӯй кадан, квартираҳои арзон рӯй кадан. бардури азиз, мақсад чизе ки ма дар рӯй кадан ҳаракат кардам барои шуморо нарх навоша гуфтам. мисол беҳад видеои хуб шид ба фикрам. бардури азиз, боварӣ дорам ки хай маҳқултон шид. аз куҷое ки замин хона квартира намондум, бардури азиз, бифаҳмед ки ай ҳамун ҷоҳо рӯй накардесан. оли иншолло ки ана просмотрои канали Саудутиҷи миллион шидесай, як рӯз не як рӯз рӯй мекунанд. бардури азиз, ана мошин дар корайта, замин дар корайта, хона дар корайта, ҳамин канал да подписатся ки як рӯз не як рӯз мисол ҳамун чизи маҳқули дилта меёӣ. агар ягон ка замин хона квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар инами рақамҳои десен дар WhatsApp шурӯъ кунед. мо барои харидоро дар видеои дигарӣ рекламаи зуруш мекунем. бардури азиз, хаяка.
шербачаи рақамсангир меён брат не бародар рақамсангир омад я телефони гизалаш додам телефонашон табу телефон чи хела маҳфулата iPhone 6s 128 гара арзон додумаш лайк ҳамазад омад телефон арзон гири бачаку қамсангир лайкора бизане кадонтон ме шаҳри Қурғонтепа кӯчаи бор магазин якас мона биен лубохи телефон ки шербачаи калхозобо лайкора бизане бародар калхозобо якама айҷо шакаҷон чапаев калхозобо не бародар омад я телефони беу дошт дод болош дод iPhone 14 Pro Max ина пачка харид телефон пачка мақсад изалайда 14 Pro Max ина 1500 сомода додум чи хела телефона ка соза ухи ина шербачаи калхозобо лайкора бизане чапаев калхозобо чанд километр пеш махес омад я телефон дод болош дод я iPhone 14 Pro Max пачкаш додум ина бардори TikTok лайкора бизанем видеомо памша хел бардаро ай нарх нао телефоно бо хаваша бардаро магазини мо шаҳри бухтара кӯча шербачаи вусе лайкора бизани не бародар айҷо яка ай вусе айҷо вусе яка ай кӯчаи Пушкина бардори бародар ай вусе яса чим чанд километр пеши ма телефон хари омад я телефони мақсад кӯҳна дошт дод болош сум я телефони пач каред ми гизалаш додум шербачаи вусе лайка бизане кӯча каси не вусе ина бародар ай вусе омад кадон бардор шербачаи кӯйбеш лайкора бизани не бародар айҷо яка ай кӯйбеш не бародар ай кӯйбеш омад я до телефони вайрона дошт исоқ болоштун доди телефони пачкаш додум телефони вайрона дошт Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.